фурудгоҳи байналмилалии душанбе соҳиби бузургтарин терминали боркашонӣ дар осиёи миёна гардид. Терминал бо сармояи ҷопон бунёд шуда, дар маросими ифтитоҳи он рӯзи 25 июн сарвазири Тоҷикистон иштирок кард. лоиҳаи мазкур аз ҷониби агентии ҷайка бо маблағи 1 миллиард 214 миллион йени японӣ, ки тақрибан 75 миллион доллари амрикоӣ мебошад, сохта ва истифода дода шуд. ба гуфтаи мақомот, ин марказ зарфияти боркашонии 20 000 тонна бор дар як солро дорад. Ин марказ бо таҷҳизоти сардкунӣ низ муҷаҳҳаз аст. пушти ҳамкориҳо бо ҷопон яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати хориҷии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад ва мо давлати дӯстро ҳамчун шарики боэътимоди худ дар арсаи байналмилалӣ мебинем. аз замони шӯравии пешин дар фурудгоҳи душанбе танҳо як анбори боркашонӣ вуҷуд дошт, ки зарфияташ хеле андак буд. ҳоло бо фаъол шудани маркази нави боркашонӣ, тоҷирони тоҷик ва хориҷӣ аллакай барои интиқоли бори худ ба фурудгоҳи душанбе дархост фиристоданд. бинои кӯнае ки имрӯз дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе буд, соли 1964 сохта шуда буд ва талаботҳои имрӯза ҷавобгӯ нест. дар як сол мо то 8000 тонна бору маводро интиқол медиҳанд. баъд аз сохта ба истифода додани терминали боркашони фурудгоҳи байналмилалии душанбе то 20 000 тонна дар як сол мо иқтидорро зиёд кардем. терминали нави боркашонӣ дар канори фурудгоҳи душанберо дар масоҳати 3700 метри мураббаъ дар зарфи 1.5 сол сохтанд. шодмон Ятим, Искандари Фирӯз, Озодӣ, Душанбе.